Илоҳи омин бародаро, Дилшодҷон, Искандарҷон, Мухоҷон, хуш омадед. Саломат. Нури дидаву тоҷи сар. Аллоҳ. Аллоҳу акбар. Раҳмат. Ҳа, Раҳмат. муборак шава, хонаи нав муборак шава. Ха, ки гузаштем ҷура. Насиб кунад, насиб кунад. Ҳами абоя, абоя хушрӯ выбор каде, абоя не ки нағз каде, ака. Ранги обои спальня. Чия? Абоя мегум, хушрӯ выбор каде, абои нағз, зур. Обой нестаи. И краска, и краска. Нем ту валикши мемона? Мебара боло, миёра поён, намхе гул пайдо меша. Пешравӣ. Асри 21 ме. Э, бобо, фикро абоя. Ай, обой ягон фарқият надора? Бо ту мегӣ ки абояй. Хуш омадед. Муборак шава, ака, яборга. Насиб кунад, ака, насиб кунад. Муборак шава, раҳмат барои даъват кардан, раҳмат, ака. Раҳмат, саломат Э, бошед. ту баъд ина рафти бозор, краска гуфтӣ мегирам, чӣ мегирам, хонада гирифти Э, як ай краска? Куҷо краска мегирӣ? Набудай краска. Чӣ да? Э? Дивонаи чия меодам? Нуху дая бозори калон краска набоша? Охи, ай дастаи духтарора краска намонда. Э, гап дода. Гап дода ки, ай дастаи духтарора краска. Хай, рост гуфт. Нав гап задӣ ту, молодец. Ой, гап дода. Гап дода, ромад. Палан, Лабай. и Исфандиёр чӣ гуфт? Ман нафаҳмидам. Ишод, Исфандиёр. Камтар гӯшош вазнӣ на, я бори дига ман буфаҳмонам. Мухаҷон. А? Вай Исфандиёр гуфт, ки ай дастаи ҳамин духтароро дар бозор краска намондай. Туғри, туғри. Бигир, ай бачо, бигир, бигир. Се Исфандиёр, душаҷо бигир, бигир, гӯш бигир. Мухаҷон, чой бигир, чой бигир. Э, раҳмат, ака. Боз авқот меша, бигир. Яке мардак буре, ака. Гап нест. Ҳами хурмо ширин, хурмои хона я. Қапи чӣ чи? Тавба, тавба. Я об зане. Мухаҷон? Тарси чӣ? А? Бо барои чӣ хандидесӣ? Барои чӣ хандестам? Ҳо. Барое ки якум дафъа шумо ханде, Ҳа. ман нафаҳмида будам, қатитон хандидам. Ҳозир чӣ? Ҳозир хандаам омадаеста, ки якум дафъа шумо ханде, ман нафаҳмида будам, барои чӣ хандидам. О! Ҳамсоя, чӣ хел? Сози, тинҷӣ? Ина, мардакҷон. Э, зана, э. Себа ангурои боғи падарҷонам. Ха, ква хидада, хидада гап нестай. Вай бо падарада ябора гап нестай. Биги, аки, я сева капускуву бихӯрем. Э, Севои зана. боғи дадам. Севои боғи дадат. Ина. Медонам. Ман рӯи Ангура хотир. бучаш. Дидӣ? Ҳами телефона ҳами ҷимонум, ҳозир занг мезанан ай. Россия. Медони чӣ? Ё ман Зана? биқапам, худам нағалтони бо. О. Ё. Медони чи? Як ирӯз, рости гап, ҳамин хирсанд мебинем, та ҳамин хирсанде мешавам, ки а якта сев биги, як сев биги, як сев биги, зана, и меҳрубонира би, а Севои боғи отам. Боғи ота, боғи ота. Чӣ хел хушбахтем хумон, а, занакҷон? Конечно, хушбахтем. Ҳамаи ҳамин хушбахтӣ мо ари отаҷона ки хидмат. Медонам, марам рӯи хотири ҳама отат гирифта будум тара. Гусаларо ов додӣ? Гусаламона, гусаларо би, чӣ хел хушрӯя. Гусалаи отам харидагира ов додум, мардакҷон, додум. Гусалаи отат, фаҳмидем. Бизичара мегӯм, бизичара серкача фарбе шидая. Ҳамин рӯзи день рождения насиб боша, занакҷон, ҳамин серкачаро мекушему, ҷуроро ҳамаро файрод мекунем, як гӯш бирон нағз мешада. Не, е, ҳеч ка нагуфта, дар день рождения пераждения бизи отам харидагира ҳеч ка намекуша. Ура отаакм харидагия. Занак, безор кардӣ, фаҳмидӣ, безор кардӣ. Гусаларо мегӯм, ки ов додӣ гусаларо, ягон чизе, гусаларо отам харидагиай. Хай, серкаро киштан дар кор, серкара не, чақа наша, отам харидагиай. Хай, як сев те бихӯрем. Не, не, севора, и дарахтора, и боғ отам шинондагиай. Ҳоли ман тира соз мекунам, қати ҳами боғтам, қати ҳами хонатам. То наз да. Э, марда, и чӣ кори кардагӣ ту буд? Ҳа, чӣ кори кардагит буда? Сах мерасидай, та сах мерасидай. Анам химорам сах мераса. Вақти шида мегуфтӣ, ки гови отамай, чақа наша, бизи отамай, чақа наша, севора начи, боғи отамай. На боға задем, ҳамаша ара кардем, фурӯхтем. Ина гови отата фурӯхтем, бизи отата фурӯхтем, ҳамаро фурӯхтем, занак. Ҳама молу мулки отама фурӯхтӣ, бо и усторо барои чӣ овардай ту? Ҳамин хонаи отатсохтагира чапа мекунем, як хонаи нав месозем. Кани бо мебинам та, кани чӣ мегӣ? Хонаи отамай, хонаи отамай. Ба мебинем та. Биё бизан дутора, дутори кукудора, шояд нағмаи дутора сири дил мабурора. Занак, иҷа биё, занак, мо ҷоруба, иҷа биё, пеш ма биё, ҳо, иҷа биё. Хай. Чо кардӣ, мардакҷон? Хона гуфтӣ, хона гуфтӣ, хонаи отам гуфтӣ, ина хонаи отата ҳамаро чапа кардем, хонаи нав сохтем, хонаҳо маъқулу чид? Хонаҳо, мардакҷон, маъқул шиду. Ҳарчи ки ҳами замини отам будай, агар не, ту дар гиҷо хона месохтӣ? Гӯш ки, ман акай Саъдӣ, ту чӣ хеле одамӣ? Пешаи туи ту омадӣ, зорав нола кардӣ, ки занам да сепичка мегирим, сепичкара гирифтӣ, наметӣ қарзи марака? Метем та, сабр кун, метем та. Охай, чӣ хе метӣ? Охи, чанд рӯз шуд, дари хонаи ту ман меом, мегум, қарзи мара бите, қарзи мара бите. А бача 6000 сомон ае, пули камам нестай охи. Я бало мекунем, камтар дига сабр кун. Гӯш ки, ман акай Саъдӣ, 2 рӯз муҳлат, инами 2 рӯз да пула биёрӣ, биёр, наёрӣ, суда метим та. Э, э. Саъдӣ, э бача, ай сар ай занг задаса, телефон та намебардорӣ. Шотум тамом шид, ай занг зада, ки ту телефон та бардорӣ. Навзангирим гуфтан, дига бехи ванара гирифта ёхия, рӯзи дуроз ғуки овивори обозӣ мекунӣ. Чо кадай, боно насрани нез? Э, ай куҷо, Сунаҷон, телефонро фурӯхтум. Телефона фурӯхтӣ? О. Э, хай, ҳеҷ гап не, охи, зато пулша гирифта ку. Чӣ бе насрени? Охай, намим туй да ҳамин хел қарздори шидам, бовар куд, инами сиром вайрон шида. Э, Саъдиҷон, зиқ наша, қарздор қарзша мегира, зан мемона, зан. Э, ай куҷо, зан бирафт, қарз монд, қарз. Тоқи ба сарам, тоқи шоҳӣ ба сарам, шиштум сари кӯчаҳо, наомад хабару, шиштум сари кӯчаҳо, наомад хабару. Беаҳд будай бача, биреза ҷигару, шарораи хотираҳо зишқи диринаи мо. Агар аз ту ёд ояд, дилам ба фарёд ояд, агар аз ту ёд ояд, дилум ба фарёд. Ой, кия? Исфандиёр? Не. Қурбонӣ? Не. А, ту шӯхе, Фаррухи газвадафурӯши, а? Не мегум. А, хурсанди шкатурчики? Не. Э, ба ки ага не? Ой! О, маем шуд.